ассалому алайкум, дӯстони азиз, дӯгонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастем. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, чизе ки шумо медонед, чанд буд ки мо видео накарда будем. баъди аз Россия омадан иҷа хостум, чизе ки мегӯянд, камтар видео кардам. иҷа хонаи падару модармай. духтару мо чизе ки шумо медонистен, ай Россия омадем. баъди вай ма курпаву курпачаҳомо ҳамаро канда шуштум. ай қафои корубори зиндагӣ мегӯянд, чизе ҳамаша курпаи арӯси ма канда, ҳамаша шуштум. пахтаоша бурдум, дар пахтазанак задам. туи ма 2006 шидага, ҳамун солае бигем, ки ма курпаома наканда будам. ҳам хеле сода буд. барои ҳамо камтар шуштум, ҳамаша кандамо ба беҳад бисёри бад буд. касе 2006 туи шидага медонад, ки ҳамун соло чихе курпаву курпачаро бисёр мекарданд. баъд духтару ма хостум, ки камтар кунам, шуна пахтаоша задиму да пахтазанак қариб 200 кило пахта шид. баъд овардам ҳамсоямон да ма қати хонаи хуштуманам очамшон қати ҳамсояем да бигем наздикакем. ҳамсоямон да додам, духтан, пахтаоша андохтан, духтан пилқати 1 минута тайёр кардан. иним хе духтаро дига бигем, ки видеорам накардам. иҷа камтар курпачаи хонаро видео кардам. баъд чизе ки нишон додам, иҷа курпаи хидмайнаи камтаракоша ман нисша андохтам. духтаро гуфтам 8 курпа шава, я 4 6 ами курпача. иҷа бачаҳои дар бораи курпаҳо бозӣ кардастиян. иҷа ҳамсоя духта овардан гирифтак. иним духтаро бигем, ки нисша кардам. овози ма гирифтага қиртақдар шидем. ай ҳамун Россия омадем. беҳад кӯдакорам қиртақдар касал шиданд. маззашон грех бигем больница бурдум, шуна химам ҳамихе духтаро. баъд эмомалиҷон тамоман ҳами Тоҷикистона ба гардан нагирифтаистай то ҳозира бигем. намефораша биёбире мега маъқулаш нашида. инемихе дӯстони азиз, иҷада дурубад хонаи келин монда додагием, шифонеруш мондагиай. иҷа бачаҷон дар болои курпаҳо бигем, ки пару парака дестиян. намехе духтаро шумо чӣ ҳол дорем? мо хеле буд, ки видеорам накардем дига. бигем, ки ай қафои корубори зиндагиво намехе курпачаканиву курпашӯиву ами омадаму ами курпачаканиву курпашӯиро ма сар кардам. духтаро дига хуши видеокунирам нашид. ха шукронаи Аллоҳ, ҳама коромон барор гирифт. тез да чӣ кардам, ҳамаша кандаему бурдему пахтазанакда задему ҳамсоямонда додум. духтана тайёр карда овардан монданд, фақат кам кардем, гуфтам бисёр накунанд. баъд аҳмадҷона чизе ки шумо медонистем, аҳмадҷона мактаб мондагиам. баъд ягон рӯз насиб боша отдельно барои мактаби аҳмадҷон нақл мекунем, ки дар чӣ хели мактаб мондагием, кадом мактабда хондистай. намехе дӯстони азиз, хеле буд видео накардам. агар як видео накунед дига мехе хушуд наметиягане интернет гузарондагиам. лекин дига ҳами чизе ки гуфтам, як видео накунед дига мехе мемона. ҳозир ма қиртақом беҳад қиртақдар шидагиам. барои ҳамо мумкин, ки овозҳои ма ё паст ё ки гирифтагӣ бирояда овозам. намехе дӯстони азиз, дар иҷа ки ҳаво беҳад гарм буд, мо омадем. чизе ки гуфтам, кӯдакон маззашон гирехтанд, бо духтур бурдумшона. иҷа дитай намехеле чизо гирифтай, комплеко барои аҳмадҷону эмомалиҷон очам гирифтай барои пӯшонданашон. курпа дораву простина, баъд болиштак дора. ҳардашта очам харидай, ки пӯшонашона гуфта. намехе дӯстони азиз, бо хостум, ки камтара кам боша видео кунам. иҷа аллакай мо хонаи хуштуманам омадем.
10 ҳавалӣ барои бегаҳ ман ош кардам. Даи қасоб оши аловӣ накарда будему. Гуфтам ха биё макунам кани чихе меомада бошад. Оши аловира хела буд ки ман чанд сол буд ки дар алов ош накарда будам. Инҷа ҳамаҷон алов кадиста чӯб мондиста. Намехе дӯстони азиз, ман дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед. Худованди меҳрубон ҳар як мо шуморо нигаҳбон бошад. Хай дӯстони азиз, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед.